дуруд ҳамдирони азиз, баъзе мухлисони мо илтимос карданд ки бештар маълумот дар бораи стумра диҳем ба кафолати ӯ. вақте ки бемор ташхис мекунад, аз ташхиси ӯ дида мешавад ки ҳамин тавобатшаванда ҳаст ё тавобатнашаванда ҳаст. ташхис ҳамаеро нишон медиҳад. баъди дидани ташхис мо 100% гуфта метавонем ки тавобат карда мешавад ё тавобат карда намешавад. ва шахсоне ҳастанд ки хунукии бисёр доранд, онҳоро мо ҳатман ба ҷарроҳ равон мекунем, барое ки бо онҳо кор кардан беҳад қин аст. тоқати кори мануалӣ ва маҳзи нуқтавиро надоранд. ба мушакҳо хунукӣ бисёр медиҳад, онҳо тоқат надоранд. мо ҳатман инҳоро ба ҷарроҳ равон мекунем. акадоме ки хоҳад тавобат кунанд, бо онҳо мо мебинем ки устухонҳои онҳоро рост карда мешавад, стумраи ояро ҷобаҷо карда мешавад, каналҳоро кушода мешавад. ӯро ба тавобат мегирем, оҳиста оҳиста вай шифои худро меёбад, барое ки мо мутахассис ҳастем, шифодиҳанда яздони пок. ҳар шахсе ки ташхис мекунад, шумо ба назди чӯпон намеравед ки сабаби шифои шумо шавад. шумо ҳатман мутахассис мекобед, ба назди мутахассис меравед, на чӯпон. мутахассис вақте ташхисҳои шуморо мебинад, бо шумо суҳбат карда метавонад, фаҳмонда метавонад ва кафолати худро дода метавонад, ки вай бо шумо кор карда метавонад. мо ҳам ки ташхисро дидем, бинем ки кушода мешавад, каналҳо ҷудо мешаванд, стумраро мешавад тавобат карда, баъд ба тавобат мегирем. фақат шифош аз ҷониби яздони пок аст. мутахассис ки агар ба кори худ кафолат дода натавонад, вай мутахассис нест. ҳар як мутахассис ҳатман бояд кафолати худро дошта бошад. кадоми 30%, кадоми 50%, кадоми 70%, кадоми 100%. мутахассис ки кафолат надошта бошад, вай мутахассис нест. вай сабаб шуда наметавонад. ҳатман ки томография кардед, ташхис кардед, ба назди мутахассис рафтан дар кор. ин маълумот барои шумо. саломат бошед.